ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир пеш аз оғози видео мехоҳам барои шумо канали як хоҳарака пешниҳод кунам, тавсиятиям. бисёр ҳам духтараки хубай ва ҳозир канал кушодаги ҳастанд. подписчикошон гарчанде камам бошанд, видеои бисёр хуб мекунанд. умеддорам ки оянда дар писандтон мегардад. шумо даромада як маротиба тамошо кунед. ссилкаи каналама дар комментария закрепит мекунам. ба дастгириҳои шумо умеддорам, зеро ки канали навай дар оянда боз ҳам хубтар мешавад. ҳам дар фабилли кор мекунанд ва ҳам анамихе роҳҳои осони духтани куртаҳои миллиро видео карда пешниҳод кардагай метавонед ки заказ кунед, метавонед ки тамошо кунед. хулоса беҳтарин канал мешавад дар оянда. аз номи мо салом расонед. раҳмат барои дастгириҳоятон. акнун оғоз мекунем имрӯза видеора аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якм ряд. ҳозир дар инҷа ман барои шумо паплинои слинга нишон метиҳам. слинг ай доингда чӣ фарқ дора? доинг ғавси мулоими хушрӯай. аз слинг бошад ғавсай, вале чени доинг не. хулоса бинед, анами гуло ҳамаш паплини слингай ва нархҳои ино сангои сваровскиян. нархи 3 метршон 90 сомонай. ина марҳамат тамошо кунед. и аз вайда аз доингда арзонтарай. нархи донашай оптум касе мегира бо арзонтарак мешава. донада 3 метрш 90 сомонӣ марҳамат. баъд бо паплинои слинга санги димсортам мезананд. намедонам вай ба фикрам ки 60 сомон ё ин ки 65 сомонай. ине ки ҳозир мебинед сангои тозакати намихе 90 сомон. хушрӯвош, ғавсои хушрӯвош. хулоса намихе новинкаҳо ҳастай. шумо метавонед худтон омада аз наздик бинед. метавонед дархост кунед. ба рақамома мемонам дар рӯи экран. вотсапа доставкаям дорем. дар тоҷикистонай фақат доставкамон ҳозир аста. дар оянда боз ҳам доставкаи мо ба русия мешавад. ҳамин ки почта кушода шавад доставка мешавад. боқӣ саломат бошед. хайр.